салом бинандагони хабартиҷӣ. Лоиҳаи созишнома дар бораи нафақа барои муҳоҷирон байни Русия ва Тоҷикистон бояд моҳи майи соли ҷорӣ ба имзо расонида мешуд, аммо мулоқот бо сабаби коронавирус мавқуф гузошта шуд, гуфт директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаҳои Тоҷикистон. Дар нишасти матбуотӣ Русия дар аввал шартҳои моро қабул накард, аммо пас аз чанд даври гуфтушунидҳо он нисфи моро пешвоз гирифт. Тасаввур кунед, ки пас аз имзои ин созишнома шаҳрвандони мо ҳуқуқи гирифтани нафақа дар Русияро доранд. Кишвари худ аз кишвари худ метавонанд бигиранд ва аз кишвари Русия ҳам, гуфт Давлатзода. мо хотиррасон мекунем, ки аз 13 марти соли 1992 пас аз пошхории Иттиҳоди Шӯравӣ як қатор аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ИДМ созишнома дар бораи кафолати ҳуқуқи шаҳрвандони давлатҳои узви ИДМ дар соҳаи нафақаро ба имзо расониданд. Созишнома нафақаи шаҳрвандони Арманистон, Беларусия, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия, Тоҷикистон, Туркманистон, Узбекистон ва Украинаро танзим мекунад. Бинобар ин аз давлатҳо талаб карда мешавад, ки ҳангоми қабули шаҳрвандони якдигарро бо нафақа таъмин кунанд. Тибқи иттилои агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаҳои Тоҷикистон, 220 000 шаҳрванди Тоҷикистон аз Русия нафақа мегиранд. Директори агентӣ қайд кард, ки Тоҷикистон мехоҳад бо Федератсияи Русия шартномаи дигар ба имзо расонад, то манфиатҳои шаҳрвандони худро ҳимоя кунад. Ин шартнома ба ҳамаи шаҳрвандони мо барои гирифтани нафақа пешбинӣ шудааст. Аксари онҳое, ки ба кишварҳои дигар барои кор омадаанд, дар ягон ҷо ба қайд гирифта нашудаанд. Шахсе нафақа мегирад, агар ӯ дар Русия кор карда бошад ё дар ин ҷо андоз насупорад, дар ҳарду кишварҳо хоҳанд. Тибқи маълумоти расмӣ, нафақаи иҷтимоӣ тақрибан 250 сомониро ташкил медиҳад, ки ба $25 баробар аст. ҳозираш ин суммаро намегиранд. Агар ин имзо тақсис шавад, муҳоҷирон тақрибан таги 7000 рубли Русияро мегиред. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Тақрибан мешавад ба соли оянда бояд ин имзо шавад, вагарна ҳамин сол бояд шавад. Яке аз коронавирус агар пеши роҳро намегирифт, аллакай мегирифтем. Ҳатман нависед дар комментария.